нашод як чӣ пурсиданид будум? Дар ёдат боша вақте ки нав ҳамин сфераро ма туда фаҳмонда будум, чӣ хел регистратсия ки мақсад вақте ки нав сар кард, нав қадам мондӣ дар ҳамин Ин сол сфера. аввалои январ буд. Аввалои январ буд. Чӣ вывода худат лично омадӣ? Ма ҳозир ты мада ростша ҷавоб де, допустим, хыта ҳозир ранги блогер наби, хыта ранги владелици Новичоку ки хыта ранги владелици канали Java Life наги, чиста як одаме ки, допустим, ҳамин сферада қадам мондӣ, например, ҳамаи шагоша ма туда ба фикрам достаточно фаҳмонда будем ки дальше вникаться кунӣ. Ма чиста мнениятра мехоҳам фаҳмам ки ты дар ҳамин криптовалюта, например, чӣ итог овардӣ? Ягон знания гирифтӣ, нагирифтӣ, маъқулу шуд, нашуд? Всё, ҷавоби ман хеле Рустик, салом, чӣ хебра, чӣ кама тинч, кӯро хуб? Шукр Аҳмад брат, худат чӣ хел? Соҳ саломатия хуб, тинч? Аҳмад, ҳама соз, ҳама зур. Хуб, имрӯзи видеода ман хостум якчанд мавзӯъ, чӣ хеле ки канали Touch Crypto оиди ҳамин крипто ҳамин суҳбатро нагзаронем. Гап нест брат. Правильно, ман фикр мекунам ки данный момент ҳамин чиз дар кор, так как бениҳоят уже бигем блогерои тоҷик зиёд шудастиянд. Бигем Зиёд будану нашуд крипто фаҳмидестиян ака? Нашуд именно крипто ма дар назар дорам. Мо дар канали криптоем ку. Ма оз дига блогеруда кор надорам. Именно нашуд крипто. Мақсад хуба, плюс бениҳоят плюсҳои зиёд дора. Рости гап, вақте ки ҳамин канала бигем ма цели кушодам буд, бигем худат ёрдам кардӣ, охи ҳамара настройка, постройка туда-сюда ҳамаро худат кардӣ. Ҳаминҷода бовар ки брат, ман уже медонистам ки баъди ҳамин видеое ки ман кардастам, канал кушодам, медонистам ки гарени бисёр мешава, барое ки хай ҳамин химонда чӣ хела чизи нав, информация ки нав омад, по-любому бояд фукусит кунад мардум ва я бояд бигирад бо ягон каси дига кунад. Нобояд ана мира ман дар назар доштам ки ман медонистам ки мақсад ҳозир ҷамъ мешаванд, мисол ки ана короче мо мекушем туда-сюда. Баъд як сол, мисол ман вообще ягон видео накардам, чиста хостум наблюдение кунам ки чӣ гап мешава, да пайдо меша, намеша. Но гуфти ҳамун гапҳо, чизе ки анализировать кардам, ҳамун чиз реально шуд. Мисол пайдо шудан, бисёр шудан. И хуб. Баъди ҳамин якчанд видеоот буд моментое ки бачаҳо менависанд акамара ёте, мақсад чӣ хел кунем, ай чӣ сар кунем, ҳамхали моментҳо буда? Конечно, то ҳозирам менависанд, бисёр менависанд, но ёд додан, ака нигоҳ кар ки ҳамин канала вообще хича создават кардан, сохтанаш целаш ҳамин буд ки видео кунам, партом мардум ёд гирад. Мақсад як поддержка барои чиста мардуми тоҷики худ монае ки дуроян информация гиранд, ёд гиранд ва ай ҳамин чиз сум кор кунанд бигем. Но блогерои дига пеши гапот, ба ивази ҳамин информация ки ту мепартоӣ, ба ивази ҳамун ту будам хеле планода ки ягон чи гирӣ ё чист ҳамғе падарка? Не, конечно, чизе ки ман мисол данный момент кардастам дар канал, и от души, и ман рости гап брат, агар ҳисоб кунем, уқай ки ман тратит кардагиам ку, чтобы чиста мардум да як читиям, ман уверенам ки ин чиза ман сумша кор намекунам. Ман ин чизда уверенаем. Например,
агар просто оборудованиемаро ҳисоб кунӣ, мисоли гап, ма бисёри чизо ма именно барои ҳамин канал кардагим. Агар не ҳамин микрофон ма да чӣ дар кора? Ё ки оно камераи ма чӣ дар кора омада, мисоли гап. Бисёри ҳамин чизоро ма барои канал кардагим ва даже, например, да Инстаграм то, что ҳар хел чизо да иштирок кардагим, недавно чӣ буда, гив буд, гиви баром буд. Мисол ма да оҷа бигем яке аз спонсорҳои ҳамун гив будам. Мақсад ма уже дуюм бор иштирок кардастам, чтобы канала аудиторияша калон кунам. Зиёд Но шуд. и ҳамаш тратае, но и финансови тратае. Акы тратаи лични времяро мегирем. И ай пул, ай любое чиро бигем, лични время қиматтара ёхе. Ма да иҷа вақтиш, мисол лични хама да иҷа тратид мекунам. Например, ту худат мисол да ҳамин соҳаи видеокунӣ, да ҳамин соҳаи ютуб давноӣ, ту худат медонӣ ки я вақте ки я видеоро мекунӣ, ту ваи да тайёрӣ мебинӣ, изучат мекунӣ. Бале. Баъди даже запис кардан, ту медрои ваи монтаж мекунӣ, мисол вақтай, Хела вақт меравад. и конкретни вақтай. Например, ма уверенам ки бисёри одамо даже вақтшонро намехоҳанд тратид кунанд, я одами дигарро ёрдам кунанд. Но то, что ҳозир ма вақт ма да ҳаминҷа тратид мекунам, и ай тамоми любой намуди чиза қиматтаринай. Барое ки ай ҳама ҳамин чизи қиматтарини мо вақтай. Мисол, Бале. ту да каналот вақта тратид мекунӣ, оно канали РВП дорӣ, допустим. Бале, информация ки ман мегирам, мепартом, иҷа да бачаҳо ай ҳамун сум кор кардастанд. Абаде ки ман ҳамин корро мекунам ва ё да ёрдам метаҳем, ака ҳаққи хизмат чанқа шуд, мегӯям мо да ғарибем, я да ҳаққмон дуо ку тамом. А мардумеро Вот гирифта именно. фурӯхтастиян. Вот именно, вот чисто ҳамихали ситуация бигем, ҳозир да ҳамин криптовалюта, ба худо медонӣ бо да чиш хандам мегира, ҳамун одамое ки бигем ҳозир курс карда фурӯхтастиян, абача Ҳамин регистратсияниро криптора айма бо меп. курс кардастиян. Да, бо медонӣ чӣ хали одамо курс кардан, и проблема нестай. Наоборот, зурай, пускай кунанд, но медонӣ, одаме бикуна ки, например, криптовалютаро реально бидона чия. Реально бидона, разбираться кунам, просто поверхностно разбираться кардан, и дигар чия. А конкретно криптовалютаро фаҳмидан, и дигар чия. Например, криптовалюта и фақат P2P нест, криптовалюта и фақат биткоин нест, криптовалюта и фақат як биржаро регистратсия кунӣ нестай. Криптовалюта и як индустрияи бениҳоят калонай. Да иҷа ҳар як чизое дорад ки мисол одам бояд в курсе бошад, риск дора иҷа. Ай ҳама чизи муҳим. Иҷара мисол рискҳои калон дора, мошенникҳои бисёр ҳастай. Чӣ да P2P-ш, чӣ да, допустим, фьючерси, маржа. Иҷа да роҳҳои бо даже ҳаст, брат, ки ҳаромай. Мисол, ҳамун кор да лезид кардан, да. Мисол да ҳаёти агар обычниро бигирем, допустим, ман ҳозир бигӯям ки ҷавлон як темае, ман ва ту сум кор карда метавонем. Одами нормальни мусулмон, естественно, якум савол метавад: чӣ корай? Баъд Бале. мисол ту маро савол метавӣ: чӣ корай? Ман туро мегӯям ки хай инҷа мерем, мисол казиноай, я ду ставкаай, уверенам, мисол дани омадагиай, ҳамин чиза мо сум бардошта метавонем. Агар, допустим, ту аз ҷиҳати дин ченучок кунӣ, ту мегӣ: не бародар, ман пас, ман Бале. намекунам ҳамин корро. Например, маро, допустим, агар бигем ки имонам ба қувват бошад, якумш, ман ҳамин чиза туро бояд предлагат накунам. Конечно. И як. Дуюмш, раз уж ки ман туро предлагат мекунам, значит, ман значит, важное пулай ҳамун чизе, как бы мардум ҳамин чизда таваккат кунӣ и как бы ҳамин тема прокатит кунад. Да. И нигоҳ кун ки одамеро ки выбират мекуна ҳамин роҳа, допустим, ҳозир мо нашод
казино гап задем, мисол и уже ясный, ты медони ки ҳамин чиз ҳаромай, ты отказ мекунӣ, барои ки ту уже разумна фикр мекунӣ, а криптовалютада мисол бисёри одамо намедонанд ҳамин чиза. Хит кардасти, мисол вақте ки ваёра дар фьючерси даъват мекунанд, допустим, вай фикр мекунад ки ҳамин криптовалютае. И всё. Ҳамиай криптовалюта. Ирсе уди када фаҳмонем ранги бигем ставка амирӯз ду команда бозӣ дорад, ту ставка карди биридагар бириди, бой додагар бой доди. Ҳамин меша фаҳмида? Да, например, бо дар дрини фьючерсиам ягала фишкаҳое ки, допустим, ту агар ҳамун фишкаҳоро надонӣ, даже, допустим, ту дуромадӣ кор кардӣ, тура ёд дод ягон мастер, ёдит дод тура. Уҷада бо як хел фишкаҳое ҳаст ки, допустим, тонкостиҳо ҳаст ки ту метавонӣ вес депозита просрать кунӣ, допустим. Дар любой моменташ ту уҷада фақат зонаи риск даҳӣ, барое ки уже казиное конкретно. Например, фьючерси чия? Фьючерси и ту угадат бояд кунӣ, яъне пешгӯӣ кунӣ. А нигоҳ кун ки уже ҳамин вообще пешгӯӣ худаш дар ислом и уже гуноҳае. Мо ҳақ надорем ягон чиро пешгӯӣ карда, барое ки мо, например, ҳамин рӯз хов мекунем, мо уверен нестем ки мо саҳар мехезем или например, чӣ баъд просто так дар ислом омадагӣ неста ки пеши айхов калимаи шаҳодата бихон, бахов ку. Барое ки мо дар худмон гарантия дода наметавонем ки баъди ями секунд чӣ мешавад. А иҷада фьючерсида яъне ту аналитик, ту трейдери гаррени, ака ҳамун ёд метиҳанд ку мастеро, знатокои крипто. Ва ё представить ки уверенам хали дар инстаграмошон реклама мошин бо хали ай Google, короче, суратҳоро мегиранд, фаҳмидӣ? 200%, 300% касе дига задагиай, ё мепартованд, мо ин хали задем, мо ин хали задем, мо он хали задем. Аммо хеле видео кардагианд. Ака дар инстаграмошону, дар каналошон ҳамин чизҳоро рекламировать мекунанд. Рост дига ман дар ютуб надидам, аҳамият надодум. Дар инстаграм ая? Инстаграм да. Хай аудиторияи в основноишон ҳамуҷада, фаҳмидӣ? Ҳамуҷа мисол уже ҷамъ мекунанд одама, ба телеграм да канал мекушоянд, закрити каналҳо, ба ҳамуҷада мақсад шӯримӯриёшона мекунанд. Ира ман уверена шӯримӯрӣ мегӯм, ман ира уверена мисол барои чӣ шӯримӯрӣ мегӯм? Барое ки натури шӯримӯрие, короче, ҳамин чиз. Ҳамун одамое ки ҳамин чизҳоро мегзаронанд, ту ҳаваёро дар ҳамин соҳаи крипто чанд қа мешиносӣ? Хеле медонӣ ки ҳамин ҳамхеле одам кай пайдо шуда, кай омада ҳамин крипторо чанд қа мефаҳмад? Короче, бисёриёш бигем 1 сол шудагиай, но 1 соли медонӣ чӣ хали? Фақат регистратсияро медонанд ки дар криптовалюта биткоинаю, фьючерсияи P2P-ай, допустим. Ва ҳамура чӣ хел медонанд? Ина, например, ман тура мегӯм ки ҷавлон криптовалюта дар дрини иҷа биткоинай. Просто информатсия. Ту уже мегӣ дар уҷа ту худат мисол дарунаш намедроӣ, намехонӣ ки ҳамин биткоин вообще чияй, чӣ хел пайдо шудагиай, блокчейн чияй, мисол допустим layer 0, layer 1, layer 2 ё чиянд. Мисол ту просто биткоинро медонӣ, номша медонӣ. Бисёриёш ҳамиай. Например, ва ё ягон командача мекунанд, фаҳмидӣ? Или допустим ягон намуд аналитик қати гап мезананд, ягон аналитик дар иҷа рост намегӯяд, барое ки ин бозорро ҳеҷ ки фаҳмида наметавонад. Ай рӯи чӣ наметавонӣ фаҳмида ин бозорро ки куҷо меравад? Ай рӯи манипулятор, барое ки дар ин бозор манипулятор аст. Манипулятор кияй? Манипулятор ҳамун одамоеанд ки суммаи калон доранд, фаҳмидӣ? Мисол дар кошелёкошон 5-6 миллиард долларай. Ин манипулятор як кас нестай дар иҷа, чандта манипуляторай. Ва ё якҷоя мешаванд кошелёкҳои калонай, фаҳмидӣ, брат? Мисол ё чӣ кор мекунанд? Вақте ки биржаҳои, например, Binance, Bybit, OKX, Huobi, например, ҳамин биржаҳои калонда ё наблюдат мекунанд чанд одам, допустим, ставка дар лонг кардагиай, фаҳмидӣ? Лонг яъне
бозора ставка болода, ки ҳами бозор боло мера. Ина мисол ҳами фьючер ози мо даним ҳамин имне дар бораи фьючерс гап задистем. Например, одамо медроянд мегӯянд ки биткоин ози $26,000, ба нархи $26,000, допустим, $1,000 хати медроянд, уҷада плечо дора, плечои 5, плечои 10, плечои 125. Чӣ қадр плечо калон боша, ҳамон қадр процент зиёд сум кор мекунӣ. Пулам гум карданаш ҳамон қадр зиёд меша рискаш. Чӣ қадр плечо калон боша. Мисол маленький движени поён мера, аммо $1,000 монди, тамом нестаева. Сухт. Ана ки нигоҳ кун, маркет мейкерро, яъне ҳамон одамое ки манипулировать мекунанд бозора, ваё чӣ кор мекунанд? Ваё ҳамаи позитсияро мебинанд. Допустим, мегӯяд ки ҳозир дани момент дар бозор $1 миллиард, допустим, лонговать карданиянд. Яъне ждат доранд лонга, уже ставка кардагиянд. Фаҳмидӣ? Иё чӣ кор мекунанд? Иё медроянд, мисол иё биткоин доранд ку, иё контроль бозор дар дасти иёай. Медроянд, мегӯяд ки ҳама якҷоя, мисол 500 та биткоин иш мемонад, 400 та биткоин иш мемонад, 300 та биткоин иш мемонад дар продажа. Медоранд як клик қати продать мекунанд, бозор тап мереза, фаҳмидӣ? Бозор мереза ку, иё пулои ҳамон одамое ки лонговать кардагиянд ку $1 миллиард мегиранд, брат. Например, ҳамон $1 миллиард ки мисол одамо дар лонг мондагиянд, и всё, ҳамон як клик қати бигем суми ҳамаи мардума мегирад. Барои ҳамон да иҷода теханализ ҳастай. Мисол можно ҳар хел инструментҳо ҳастай ки ту бигем примерно метавонӣ анализ кунӣ, бинӣ ки что к чему, мо дар куҷоем, дар кадом зонаем, можно покупать, нельзя покупать. Мисол можно анализ кардан. Хали намешава гуфта ки бе анализ намешава карда дар бозор, мешава. Но ай чанд соле ки ман дар ҳамин соҳаам, мисол ҳар як аналитикое, брат, мисол ман мешиносумшона, ки бигем дар ҳамин сфера гигантанд. Сфераи криптографияда. Мисол ҳамин криптовалюта худаш асосан ҳамин линияое ки чӣ мешава ку криптография ёхе. Одамое ки ҳаст ин сферада гигантанд, ҳамин чиста линия, чертёж, ҳамин чизода. Но бовар мекунӣ дар такой степени ошибка бисёр мекунанд ку, яъне ба чертёжи ваё, ба анализи ваё бояд, например, цена биёяд ҳамиҷа. Ҳамин рафтеста нишон мета линияора, маркет мейкерро, ё одамои простой нестанд. Иё дар такой степени калошанд, кор мекунанд ку, брат, ваё естественно теханализа нигоҳ мекунанд, барои ки ҳамин одамое ки анализировать мекунанд рынка ку, барои ваё подготовка мекунанд дар у дуран. Сквизои майда қати, сквизои калон қати, линияи тренд қати, ҳамаи ҳамиё қати иё рафтан мегиранд, но ҷоҳои важни дай ку, ҷоҳои важни да меояд пул ҷамъ мешава ку, тарапас меғалтонанд бозора. Да, баъд аналитику мешина мега чӣ ба хешид мега, баъд иё чӣ кор мекунанд? Вақте ки сума мегиранд ку, мебинӣ дар Twitter як новости меброяд, ягон негативни, фаҳмидӣ? И хали шид, у хали шид, ягон тема шид, ба аналитик мега, ин айрӯи ҳамин новостия, барои ҳамин қаи бозор ғалтид. Фикр кардасти? Барои ҳамин қа, брат, мақсади гапи ман чия? Мисол ҳамин тоҷикои мо зиёдаш намедонад криптовалютара ва одамое ки нав дар криптовалюта даромадестиянд, мисол ваё даромадан чӣ совет метӣ мақсад аваюда? Ҳозир ман ҳаминро гуфтаниям. Знания ина нав ай худ карданиян аваё. Чира тамошо кунам, чихӣ кунам. Да. Нашуд ҳамин гап зан. Да, например, ҳамон одамое ки бигем знания надоранд, нав криптовалюта даромадестиянд, обиднигиш дар ҳамиае ки бечораҳо меоянд дар дасти ҳамхали шағоло меғалтанд, фаҳмидасти? Одамое ки дар дасти ҳамхали шағоло меғалта, ваёра можно фаҳмидан, барои ки ваё дар ҳамин сфера знания надоранд ва мардуми мо, мошаллоҳ, мардумай, барое ки доверчивый аст, тез доверят мекунанд, любой информация да
این ماشین خریده، بعد باز یه چی دیگه را اهمیت دادم. همین بلوگرای ما میدونی چیکار کردن؟ Короче, сум пум нишон мета пачкаи доллар туда-сюда дар роликошон. Ман хе нигоҳ мекунам, мегӯям субҳаналлоҳ. Ҳамин одаме Бузург ки дар заминаю ва ё сум фотолесияна? нигоҳ кун ки ҳамин одаме ки уже и чиста насиҳат барои одамое ки криптовалюта даромадестен, ҳамин одамоеро ки мебинен дар YouTube, мақсад мо ҳозир дар бораи блогерои тоҷик гап задистем. Ҳамин мебине ки сум нишон метаҳанд, мошин нишон метаҳанд, магазин рафтум и харидестам туда-сюда. Бовар накунед. И барои чӣ мекунанд ин хели контента? Барое ки шуморо ҳамиҷада заманид кунанд, барое ки шумо естественно ай ӯ пара шиштагиен. Ахе нигоҳ дорӣ, вай ира би пачкаи доллар, ира би мошини, ира би дамгирӣ, ира би ай ҳамин криптаам хе кор кардай. Ман ҳозир медарам миллионер мешам. Бародар, ту миллионер намешӣ. Мақсад айрӯи ҳамин видеое ки ту дидести, ту айрӯи вай миллионер намешӣ. ҳамун одамоеро ки ту бовар мекунӣ, медрои курс мегирӣ, туда-шуда ва ё якбора сумдор мешаванд, ту знания намегирӣ. И фактае. Одаме ки, допустим, реально мехоҳад ту дар як чиёте никогда намеброра пулоша дар иҷа реклама намекунад. Ҳар як, допустим, блогери сумдорай, миллионерай, реальный миллионер ки ман мисол ва ёро мешиносум, қатишон дар алоқаем гап мезанам. Брат, кошелёкошона ҳуи мекунанд, 20 миллион қати торговать кардиста. Никогда дар видеои вай намебинӣ ки бирора пул нишон кард. Ки мо сума кор кардем, ҳозир короче дальше больше. Фаҳмидест? И конкретни ёра ман криптоблогер намегӯм, ёра ман гнатуло мегӯм. Ва имею право гуфтан, барое ки реально бисёрош гнат мекунанд. И обиднигиш медонӣ дар чия ҷава? Дар ие ки ё кида гнат кардестиан, кира фиреб кардестиан? Мардуми тоҷики худшона. Ту хица кардестӣ? 4 та бечорае ки студентай, там мебиёяд заработок давлатҳои мисол Россия, Европа, бисёриёш дар Тоҷикистонанд. Совети ман ҳамине ки ягон касда шумо бояд бовар накунед, ягон касда гӯш накунед. Например, ту мехоҳӣ криптовалютаро ёд бигирӣ, бидро пеш ай любой курса гирифтан меган ку 100 бор ченки меган, чӣ меган ба як бор, короче, действовать ку. Бидро любой блогерора гӯш ку, бихон, изучат ку, барое ки любой сферада. И хали нестае ки ту бидро ай ҳаво сумдор шавӣ. Криптовалюта иҷада шанс ҳастай сумдор шудан. Иҷа технологияи навай. Будущий да ҳамиай. Ман и чизда лично сомневаться надорум. Но иҷадам бояд трудиться кунӣ, ҳаракат кунӣ, меҳнат кунӣ, баъд сум кор мекунӣ. А ҳаракат чиай? Знания. Бояд кунҷков бошӣ, дурои хони. Мисол як одама ту дидӣ ки дар уҷа войма туда-сюда, резко бояд сода нашавӣ, вай бовар накунӣ. Набари последний пулта давай тии, ҳозир ман знания мегирам, тамом ман миллионер мешам. Не, ин хали нестай. Ту лучше ҳамун пули ки мебари дар як курс метии, бирдро як биржада регистратсия ку, марҳамат, канали мада бепул фаҳмондагиам. Бидро регистратсияро ёд бигир, регистратсия ку, ҳамун пулакта дар кошелёкат парто, даже если ҳамура просрат кунӣ, сӯзонӣ, зато ту чӣ мегирӣ? Опыт мегирӣ. Худат лично медрои кор мекунӣ ва ба ду чашми худат бигем ҳамин чиза мебинӣ. Мақсад и одамо хоҳӣ нахоҳӣ, и рӯз не пага, не пагаи дига не, медонанд ки ки кияй ва кира гӯш кардан дар кора, кира гӯш кардан дар кор нест. Любой одам чӣ хеле ки меган, як бор пешпоӣ мехӯрад, баъд мефаҳмад чӣ гапай, что к чему. Да, например, и одамо мардума фиреб кардестиан, это неправильно, обидно, барое ки тоҷики хмона фиреб дора, но
и одамое ки фиреб доранд, иё далгасрок нестанд. Иё ҳамин данни момент кор мекунанд, и естественно и сум насибшон намекунад. Но барои далгасрок кадом одамо метавонанд дар криптовалюта пеш раванд, агар канал дошта бошанд или ягон одаме ки допустим уже знанияи хотя бы 3-4 сола дора канал каданияй, одамое ки намекунанд фиреб, ҳақиқата мегӯянд. Ана иё далгасрок да выигрыш данд. А любой инвестиция чи да бигем финансови, чи да сферае ки ту мехоҳӣ дрои, да любой чи, мо бояд чира нигоҳ кунем? Далгасрока нигоҳ кунем. Краткосрок и ҳамин рӯзай допустим и всё. Далгосрок бале, и дурандеш набошӣ, мақсад як қадам пеш монда наметавонӣ. Давай переходи такой аккуратный переход дар чӣ мекунем. Ма дирӯз як видеото тамошо кардем насшоди X-Card. Насшоди ҳамин X-Card. Мақсад чӣ гапе дошти гуфтӣ баъди видеот. Ма по-любому медонам ки ту вай приложениято таги торша наковия, худ накунӣ, ама чиҳоя дар худат ром накунӣ, ту намемонӣ. Ҳаст ягон гапе ки ту дар ӯ видео нагуфтӣ, дар анаи ҷоя ман мехоҳам ки ту бугӯӣ. Ман барои худам ягон чиз мегирам. И новичокам мисол тамошо ки кунад, барои худаш ягон чиз мегирад. Например, ҳамин темаи X-Card. Мисол ман нигоҳ ки брат ки вақте ки то, что дромадам дидам, изучат кардам ҳамаи ҷоша, чтобы пеш ай канал, пеш аз оне ки мисол ман дар мардум ҳамин чиза презентовать мекунам, мегӯям ки бародаро ай ҳамин мешавад сумкор кардан, естественно ман вай изучат мекунам. Барое ки ман намехоҳам ки пага айрӯи ман мисол ягон бечора допустим чӣ шава, бисӯза. Но ман никогда дар ягон видеом ман 100% намегӯям ки будро бикӯ. Не, барое ки да и чизе боша набоша брат, 100 проекти бигем топови, 100 проекти ман намедонам Илон Маск худаш биёяд бигем ҳамида ки ира ман кадагим боварам кунед, ман всё равно наметавонам ина мисол ту да бигӯ ки ҷава 100% давай вложить ка. Барое ки и ҳаёта любой шиданаш мумкин аст. Но аз ҷиҳати анализ, ман естественно вақте анализировать мекунам, ман мегирам ҳамира дар канал мепартом, мегӯям ки бародарам хали проект аста, но выбор естественно за вами. Бале. Агар хостен дроен кунен. Ин маҷбурӣ нест. Мисол ман намехоҳам ягон каса маҷбур кунам ки будро дар ҳамин проект. Даже если ман дар инҷам донам ки реально дар ҳамин ҷа мешавад пул кор карда. Данный момент мисол. Ман наметавонам гуфта ки дуро ҳамин кора кун, барое ки ман намехоҳам пага ответственный бошам ки вдруг соҳиби ҳамун программаро сохтагӣ бимира мисол. Или пага мебинӣ ки дар дунё ягон весь интернетҳои дунё ай кор мемонад. Мисоли гап, любой шиданаш мумкин аст. Барои ҳамин ман 100% намегӯям ки бидроен маҷбурӣ ҳамин кора кунем. Да, ман вақте темаро изучат кардам, ман худам да мисол решит мекунам ки ман ҳаминҷа да инвестировать мекунам ва ман просто идеяе ки дар сарам ҳаст, мисол инвеститсие ки ман кардестам, ман делиться мекунам хати мардум ки бародаро ман ҳамин чиза кардестам, агар касе желаниш боша марҳамат дроя кунад, маҷбурӣ не мақсад. Ман намехоҳам ки ягон кас да инвеститсионный советиям. Маслиҳат, ҳамин ту мисол ҳамин темаро медонӣ, як кас да мехоҳӣ ҳамуро гӯӣ, ҳамуро внушад кунӣ, ҳамира бугӣ. Ту ҳамин чиза намехоҳӣ гардани ҳамун вешат кардан, типа ки ин ҳамира бугӣ 100%. Да, например. Фаҳмидӣ? Ту гуфтӣ. Ман мегӯям, да, ман просто нишон медиҳам ки ҳамихали проект ҳаст, ман вложить кардестам. Агар ту да интересный бошад, даже баъди ки маро ту гӯш кардӣ, будро анализи хута кун. Бо худат дуро анализ кун, зур меша. Конечно, бе ин никогда бояд инвестиция накунӣ. Бихел ту ёд мегирӣ мақсад. Чӣ хела як одам кати ту зависимӣ намешӣ, значит ин кад ман бояд кунам. Конечно, например, нигоҳ кун брат, ман ҳамира чӣ хел ёд гирифтам. Чӣ хеле ки гуфтум, то что аз як ҷиҳат ҳамин одамое ки пайдо шудагиянд мардума фиреб мекунанд, да ин кори хуб нест, но аз ҷиҳати ки
бигем дар криптовалюта одаморо медроран, и ая ҷиҳат хубиам дора. Барои ки ман лично худам як бори ҳамихе криптовалюта даромадагим. Вақте ки мара як проектда гуфтанд ки хеле як ҷо ҳастай сум карочи мемонӣ, баъди як сол пулит 100 баробар зиёд меша, фаҳмидӣ? Як монета буд, номи монета Bizcoin буд, фаҳмидӣ? Ман гуфтам да ну нахер карочи, давай карочи ман мемонам. Қати як кент будем, азербайҷонӣ буд, рафтем карочи, ям хештаге карочи полный нақл дорад, дроинг, туда-сюда. Ман гӯш дорам ки гуфтам ман миллионер шидам тамом. Хона омадам, сумакаро гирифтам, занак мада буда чӣ бугӯ карочи миллионерем мо. Чӣ гап шид? Я тема ёзинака монди, пага миллионери.